Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ман мусулмон, ман тоҷик, ман чатурмурғам, шумоям чатурбузак. Худои ман Аллоҳ, китоби ман Қуръон. Ин китоби писидан. Бинед, ман сура дорам, бинед, ман Қуръон дорам. Ин китоби президент кард. Барои тоҷико, барои Асия. Бобоя чатурбузак, шумоям чатурбузак, бувоям чатурбузак бояд. Шатир мана накашед, шатир мана накилед. Ман мусулмон, ман бояд чатурбузам, ин чатур шумоне. Ин чатур ман буд. Ин чатур шумоне. Ин чатури манана, ин чатур мана накилид. Макон беҳишт лавам. Беҳишт ин тапа, беҳишт ин тапа. Агар чатур бошен, беҳишт мирен. Иншааллоҳ.